дар мактабҳои таҳсилотӣ фанни нав дароварда мешавад аз соли нави таҳсилӣ дар муассисаҳои таълимӣ фанни дарсии нав ба номи конститутсия ҷорӣ мешавад дар ин хусус санаи нуҳуи январ дар вохӯрӣ бо хабарнигорон вазири маориф ва илми тоҷикистон нуриддини саид хабар дод дар доираи омӯзишии конститутсия донишҷӯён бо қонунҳо оиди масъулияти падару модарон дар таълиму тарбияи кӯдакон ва танзими ҷашну маросимҳои мардум шинос хоҳанд шуд иброз намуд вазири маориф ба гуфтаи вазир супориши махсус аз тарафи президент раҳмон ворид шуд ки мақсад аз чунин барнома омӯзиши донишҷӯён бо асосҳои конститутсияи тоҷикистон дар назар дошта шудааст мушоҳидон қайд мекунанд ки ворид намудани чунин фан ин яке аз стратегияи солҳои охир қабул кардаи режим мебошад ба қавли онҳо мақсад аз ҷорӣ намудани чунин стратегия ташаккул кардан дар зеҳни мардум хусусан дар ҷавонон фаҳмишотҳои дунявии ғайриисломӣ буда бо ин роҳ мамнӯъ кардани диндорӣ дар байни мардуми тоҷикистон мебошад